Ну рабин ахирша намебини вообще. Ахирш верхови мегам ҷамера чечения. Инҷа истодагел ҷо меса ранг дайру. Не. Ҷамера турам хел мекаши мерай, аюстиам када миёрам. Миёрам. О чан қайза. Аз нач хранени исная. Хранени исна уҷа чечения. О меса. Бенем хе кашида мерай, усуш бозӣ дора уже. Мекаши миёй полуй меки. Бо айс ҳами абрад намегарди ҷамъ мекини мерай чан қайз задай. Чан қайз задай мегири. Бо буфурат тозааш мекини бо мекаши. Ҳами 2-3 соат мести бор мекини. Ченеш чиқриш чан қа? Ҷо кама ҳами 6 метр 3 метр. Да. Каде о чен қайз дайро оряда. Ба уҷа рафтан мемонам. Уҷа қариби уҷа рафтан да. Нейда чой бача дезина исто. Исми парада? О, парада уҷа ба ахрана усу дига ранг запавед мекани мемонам. Аввало ина дикинҷ буд мерафтем оҷон мемонам. Озга балотка ҳам наметуни рафт. Ба уҷа дим дар роза меган ба рибназору ҳам амуҷа. Ана браконеро уҷа даном ҳами ҳамераван я мераван неми лодка ба дашт пир мераван. Ора ҳам ба рибназору ҳам амуҷа дашт бача ҷои ховшон варужони хован дигар мераван. Ҳаму хубай воқа ҳаму бача. Ҳаму мо значи дарвозаи ҳами чи не парадая? No parada ne piştine kati. Badi ho sini tuman ayku. Çok kime yerava. Ana i pişte ne pişte pa isi ho na tayu no kıynu. Usume gardi gesin ora. İyice ya значит gesin ora. Usu aysin rohun olmuyor madage. O ayusu aysin rohun. Значит mo isoma giyim iskati. Ucadan lotka potka has. O uca gesa platina da. İne önce joyo buzi jo onun ayaka. Beseke. Ну рабин ахирша намебини вообще. Ахирш верхови мегам ҷамера чечения. Инҷа истодагел ҷо меса ранг дайру. Не. Ҷамера турам хел мекаши мерай, аюстиам када миёрам. Миёрам. О чан қайза. Аз нач хранени исная. Хранени исна уҷа чечения. О меса. Бенем хе кашида мерай, усуш бозӣ дора уже. Мекаши миёй полуй меки. Бо айс ҳами абрад намегарди ҷамъ мекини мерай чан қайз задай. Чан қайз задай мегири. Бо буфурат тозааш мекини бо мекаши. Ҳами 2-3 соат мести бор мекини. Ченеш чиқриш чан қа? Ҷо кама ҳами 6 метр 3 метр. Да. Каде о чен қайз дайро оряда. Ба уҷа рафтан мемонам. Уҷа қариби уҷа рафтан да. Нейда чой бача дезина исто. Исми парада? О, парада уҷа ба ахрана усу дига ранг запавед мекани мемонам. Аввало ина дикинҷ буд мерафтем оҷон мемонам. Озга балотка ҳам наметуни рафт. Ба уҷа дим дар роза меган ба рибназору ҳам амуҷа. Ана браконеро уҷа даном ҳами ҳамераван я мераван неми лодка ба дашт пир мераван. Ора ҳам ба рибназору ҳам амуҷа дашт бача ҷои ховшон варужони хован дигар мераван. Ҳаму хубай воқа ҳаму бача. Мо значит дарвозаи ҳами чи не парадая? No parada ne piştine kati. Badi ho sini tuman ayku. Çok kime yerava. Ana i pişte ne pişte pa isi ho na tayu no kıynu. Usume gardi gesin ora. İyice ya значит gesin ora. Usu aysin rohun olmuyor madage. O ayusu aysin rohun. Значит mo isoma giyim iskati. Ucadan lotka potka has. O uca gesa platina da. İne önce joyo buzi jo onun ayaka. Beseke.